салом дӯстон, дар видеои имрӯза дар бораи безюриятӣ, яъне ба забони дигар гӯем бисплодия ва ташхисҳои муҳим барои ҳомиладор шудан мехоҳам ба шумо каме маълумот диҳам. Ташхиси безюриятӣ ё ин ки бисплодия дар ҳамон вақт гузошта мешавад, ки шахс масалан ҳомиладор аст ва 1 соли охир активно живёт половой жизнью, вале ҳомиладор шуда наметавонад. баъд аз 1 соли хонадоршавӣ, вақте ки шахс ҳомиладор нашуд, ба онҳо ташхис гузошта мешавад безюриятӣ ва ташхисҳоро сар мекунанд. Ҳамагӣ 4 ташхиси асосӣ, яъне обследванияи асосӣ барои муайян кардани бисплодия мавҷуд аст. Дигар ташхисҳо ҳамаашон дополнительни ё ин ки иловагӣ мебошанд. Агар шумо фикр кунед, ки ҳангоми безюриятӣ, яъне бисплодия ташхисро аз зан шурӯъ мекунад, шумо хато мекунед. Ҳама ҳолат ба ташхис аз мард сар мешавад. Ташхиси якум ва аз ҳама асосӣ ин спермограмма мебошад. Дар бисёр ҳолатҳо дармо фикр мекунанд, ки вақте ки оилаи нав фарзанддор намешаванд, албатта дар ин ҳол зан ягон бемор аст ё ин ки проблема аз тарафи зан аст. Дар асл бошад ин хел нест. Дар 90% безюриятӣ, яъне бисплодия проблема дар мард аст. аз ҳамин рӯ аввал тавсия медиҳанд, ки спермограмма гузаранд. дуюм ин тест на овулясию. Тест на овулясию чӣ ташхис аст? марҳилаи бенамозии ҳайзбинии ҳар як зан ҳар хел аст ва ҳамон марҳилаи тайёр шудан ба ҳомиладорӣ, яъне овулясияе ки организми зан тайёр аст ҳомиладор шавад, низ аз ҳар зан фарқ мекунад. вақте ки организми зан ба ҳомиладор шудан тайёр аст, дар организмаш лютинизии рӯши гормон баланд мешавад. вақте ки шумо тест на овулясию мекунед, шумо ҳолати баланд шудани ҳамин гормонро дар организми худ мушоҳида мекунед, яъне ҳамон ташхис нишон додан мегирад. ва агар дар ҳамон марҳилаи баландтарини ҳамин гормон шумо алоқаи ҷинсӣ дошта бошед, албатта ҳомиладор шудан мумкин аст. тест на овулясию барои он муҳим аст, ки шумо мебинед, ки дар организми шумо ҳамон марҳилаи овулясия дида мешавад ё не. ташхиси сеюм ин ташхиси ултрасадоӣ дар марҳилаи дуюми бенамозӣ, ки дар ин ҷо ҳолати эндометрии зан дида мешавад, яъне ҳолати даруни бачадон дида мешавад. ва ниҳоят ташхиси чорум, вале хеле муҳим, ин проходимость маточных труб. ба онҳо дохил мешавад гистеросальпингография ва лапароскопия. ин чӣ гуна ташхис аст? дар ин ташхис ба бачадон ва тухмдонҳои зан маҳлули махсус равон мекунанд. бо ин роҳ дида мешавад, ки роҳи аз тухмдон то бачадон, яъне маточная труба, то чӣ андоза маҳкам аст ё не. баъди ин ташхисҳоро гузаштан дар 90% ҳолатҳо аллакай муайян мешавад, ки сабаби ҳомиладор нашудан дар чист ва сабабро бартараф карда шахс метавонад ҳомиладор шавад. аз ин рӯ дар вақти безюриятӣ ҳамин 4 ташхис аз ҳама асосӣ мебошад. на ягон вирус, на ягон воспаление, илтиҳоб наметавонанд, ки бисплодияро ба вуҷуд биёранд. аз ин рӯ табобати вирусҳои гуногун ба монанди цитомегаловирус дар вақти бисплодия ва герпес бефоида аст. умедворам, ки навор ба шумо писанд омад. саломат бошед.